ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар назди бозори Корвон қарор дорем. Дар инҷа худи бозори Корвон, таваққуфгоҳи Корвон. Аз ин тараф бошад автоцентр, ба тарафи дасти чап боло мерем бозори Саховат ва аз ин тараф бошад Зебошка, Сиёмамол ро ба сӯи Гипразем. хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар 64 микрорайон ҷойгир аст, дар қафои бинои Душанбе дар ҳамон тараф назди мактабу Садиқ. бисёр бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо мактаб, дар инҷо боғчаи кӯдакона Садиқ якум дуюм дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст, назди мактаб ва боғчаи кӯдакона. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 5 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 5 ошонаш ҷойгир мебошад. ман ҳамин трезаҳо. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ чорхонага мебошад бо масоҳати тақрибан 100 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон дар 5 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем, мармашур мекунем. дӯстони азиз, дар инҷо даромадгоҳ, прихожа, коридор, якум, дуюм, сеюму чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин тараф бошад ҳоҷатхона, ҳамом ва кухниву балкон. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хонаҳо бо таъмири миёна таъмин ҳастанд. ҳамаи трезаҳои хона панҷара дорад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. 64 микрорайон, наздикии Корвон ва Саховат мебошад дӯстони азиз. бозори Корвон, бозори Саховат, Сиёмамол, Зебошка ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон дар наздикии хона қарор ҳастанд дӯстони азиз. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз рӯи нақша, аз рӯи ҳуҷҷат инҷо ҳардуяш ҳуҷраҳои алоҳида мебошанд дӯстони азиз, чунки бинои советӣ аст, планировкаи союзӣ ва аз рӯи ҳамин нақшаи шӯравӣ ҳамин хеле мекарданд хонаҳоя. ин сеюм ҳуҷра мебошад, ин чорум ҳуҷра. ин бошад чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дӯстони азиз бе чизу чорааш фурӯхта мешавад. фақат кондитсионер меистад, тамом, дигар ҳама чизҳояшро мебаранд. дар наздикии хона якчандта мактабҳо, боғчаҳо, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ қарор доранд. ин дӯстони азиз ошхона мебошад. балкон. хона бо барқ ва об таъмин аст. балкони хона 8 ба 2, яъне 16 метри квадрат мебошад. табчани калон дорад. ва дар ин тараф саршавии Корвон дӯстони азиз. дар ин тараф бошад бозори Саховат. минтақаи хуб аст дӯстони азиз. нархи хона бошад 780 000 сомонӣ, 73 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки аввалашон 4 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барои кор. худо нигаҳбон.